дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ. Барномаи футболи Осиё аст ва боз бо навгониҳои футболи Тоҷикистону кишварҳои Осиё ҳарф мезанад. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозии аввали таҷрибавии худро дар шаҳри Дубаи, Амороти Муттаҳидаи Араб баргузор карда, аз дастаи Баҳрайн бо натиҷаи 1-0 мағлуб шуд. Усмон Тошев, сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон, баҳри ҷавон кардани ҳайати даста бештари бозигаронро аз ҷавонон интихоб кард. Шарҳи моро тамошо кунед. Дар бозии байни дастаҳои Баҳрайн ва Тоҷикистон сармураббии дастаи мо ин бозигаронро аз дақиқаҳои аввал ба майдон овард. Рустам Ятимов дар дарвоза, Давронҷон Эргашев, Ахтам Назаров, Зоир Ҷӯрабоев, Табриз Давлатмир, Манучер Сафаров, баъдан Амирбек Ҷӯрабоев, Абдулмумин Забиров, Эҳсони Панҷшанбе, Илҳомҷон Баротов, Шериддин Бобоев. Ин дастаи сохтаи аз нав сохтаи гӯем хато намекунем сармураббии мо буд ва футболбозони мо ҳарчанд дар ин вохӯрӣ имконияти голзанӣ доштанд, онро истифода набурданд. Дар ин вохӯрӣ хати миёнаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон хеле заиф бозӣ кард. Ин яке аз ҳамон ҳолатҳои хеле хубе буд ки футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо ёрии Эҳсони Панҷшанбе бо ҳамин зарбаи аз масофаи дурзадааш ки барои дарвозабони дастаи Баҳрайн ниҳоят душвор буд, бисёр хуб буд, вале баъдан давлати ғайрибозӣ буду инҷо зарбаҳои боқимонда ба ҳисоб гирифта нашуданд. Агар аз рафти бозӣ хулоса барорем, футболбозони мо дар ҳақиқат дар хати миёна хуб бозӣ накарданд. Танҳо Амирбек Ҷӯрабоев ба 5 иштибоҳ роҳ дод ки ӯ масалан барои хеле хуб дар хати пешбозӣ кардани дастаи мо халал ворид кард. Баъдан як хатои дигаре ки мо дар ин ҷо дидем аз ҷониби муҳофизатгари мо Манучер Сафаров, ӯ ба тӯб нарасид ва дар натиҷа дар дақиқаи 44 Муҳаммад Саад Аррумайҳӣ тӯбро ворид дарвоза кард. Ҳоло бубинед ин ҷо мавқеи худро аз даст дод Манучер Сафаров, ба тӯб нарасид ва сипас ду бозигари дастаи Баҳрайн тавонистанд ки байни худ хеле як бозигузори зеборо анҷом диҳанд ва тӯбро ба самар расонанд. Ин ягона тӯб дар ин вохӯрӣ буд, аммо ҳуҷумҳои футболбозони дастаи Баҳрайн боз ҳам шадидтар ҷараён мегирифтанд. Муҳаммад Саад Аррумайҳӣ метавонист чанд маротиба тури дарвозаи моро ба ларза орад, вале дарвозабони мо ҳам Рустам Ятимов дар ин рӯз хеле хуб ҳунарнамоӣ кард. маҳз ҳунарнамоии зебои ӯ буд ки боз ҳоло бубинед Румайҳӣ ин ҷо як зарбаи дигар мезанад. Аз голи дуввум ва голҳои минбаъда дастаи моро раҳо кард. Ҳарчанд сармураббии дастаи мунтахаби мо аз ин вохӯрӣ, аз бозии бачаҳои мо розӣ буд, аммо камбудиҳо хеле зиёд дар ин ҷо ҷой доштанд. Аз се зарбае ки Эҳсони Панҷшанбе зад, баланд аз болои дарвоза ба беруни майдон рафтанд. Сипас дигар ҳолатҳоро ҳам дидан мумкин буд. Дар иҷрои футболбозони мо якдигарфаҳмӣ он қадар хуб ба мушоҳида нарасид. Тӯбро хуб нигоҳ доштанд, то маркази майдон буд, аммо баъдан он тӯбро аз даст медоданд. ҳоло бори дигар бубинед ин зарбаи Амирбек Ҷӯрабоев ҳам як ҳамин зарбае ки зад хеле баланд аз дарвоза берун рафт. Вале баъди ба майдон омадани Манучер Ҷалилов, Ислом Зоиров, Комрон Турсунов, Муҳаммадҷон Раимов, бозии бачаҳои мо боз ҳам беҳтар шуд. Рустам Соиров ҳоло бибинед ин ҳам дар нимаи дуюм ба майдон омад ва худро ҳам нишон дод. Каме ҳам бошад фишор ба сӯи дарвозаи дастаи мунтахаби Баҳрайн эҳсос гардид. Дар мавридҳои дигар баъдан бозӣ ба анҷом расид 1-0. Ну, игра, я думаю, что получилась, да, вот мы пробовали молодежь сыграть, но не скажу, что молодежь, у нас и старичков нету. Вот. Постарались ребята, да, волнений было. Вот я единственное считаю, что у нас не хватило мастерства, где-то нужно выдержать паузу, где-то сыграть. Вот, второй тайм они немножко раскрепощеннее сыграли и, в принципе, имели преимущество. И моменты у нас появились такие, не скажу стопроцентные, но какие-то моменты были в атаке, что-то у нас получалось. Поэтому, исходя этой игры, я думаю, что больше нужно играть ребятам. Больше международного опыта. Команда хорошая, Бахрейн, организована, они чемпионы арабских стран, например, вот они за последнее время все выиграли в отборочных. Я думаю, что сыграли очень хорошо. Спасибо ребятам. Технические ошибки были, да, технические. Вот этот гол мы пропустили, конечно же, потеряли позицию 2 центральных полузащитника. Мы первый раз в этой системе сыграли, и в этой паре Мумин с Амирбеком. Вот этот момент, единственный в тактическом плане, они уступили свою позицию. А так, в принципе, неплохо. А второй там перестроили.
перестроились, немножко подсказали, на что нужно обратить внимание. Вроде бы ребята выполнили, но не смогли забить. Я думаю, что неплохая игра была. Следующий матч со сборной ОЭ, который пройдет 12 Да, ноября. будем к ней готовиться, посмотрим, кто будет в хорошем состоянии. Мы будем их, как бы, постараемся дать всем играть. И, конечно же, нам нужно выиграть. Мы перед этой игрой ставили себе задачу не просто сыграть хорошо или там показать себя, но и выиграть. Ну, вот так вот получилось. Но видно, что ребята не стесняются, стараются выиграть. У них есть вот это перестрой от того, что мы играли товарищеские игры. И вот это, я думаю, что большая разница. Прошлый год мы играли с ними. Правда, у нас был состав, у нас 6-7 человек изменилось, да, мы 5-0 проиграли, а вот сегодня 1-0, ну, могли бы вытянуть и ничью, и при удачном раскладе можно было и сыграть получше. Поэтому я думаю, что к Эмиратам мы подготовимся и сыграем хорошо. акнун баъди 2 рӯз футболбозони тоҷик бо дастаи мунтахаби амороти муттаҳидаи араб бозии худро барпо менамоянд. Шояд бо омадани Парвиз Умарбоев хати миёнаи даста хубтар бозӣ кунаду аз ҳунарнамоии бозингаронамон ҳаловат барем. Аммо амороти муттаҳидаи араб аз нигоҳи ҳайати бозингарон аз Баҳрайн дида афзалияти бештар дорад. шарҳи моро пайгир бошед. дастаи мунтахаби амороти муттаҳидаи араб дар радабандии Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ дар зинаи 74-ум қарор дорад ва дар корнамоии варзишиаш як медали нуқтаи чемпионати Осиёро дар соли 1996 доро аст. соли 1990 ба бозиҳои ниҳоии чемпионати ҷаҳон ҳам рохат гирифта мақоми 24-умро соҳиб шудааст. соли 2019 ба бозиҳои нимниҳоии чемпионати Осиё баромаду соли 2015 барандаи медалҳои биринҷӣ гардид. ду маротиба унвони чемпиони кишварҳои халиҷи Форсро дар солҳои 2007 ва 2013 ба даст овардааст. дар охирин бозиҳои халиҷи Форс ки аслан бо ширкати дастаҳои кишварҳои арабӣ баргузор мегарданд, дастаи мунтахаби амороти муттаҳидаи араб соли гузашта натиҷаи дилхоҳ нишон надод. футболбозони аморот аз Ироқ 2-0 ва аз Қатар 4-2 шикаст дорда танҳо бар Яман бо натиҷаи 3-0 зафар ёфтанд ва дар гурӯҳ соҳиби ҷойи сеюм шуданд. ба ин даста мураббии колумбиягӣ Хорхе Луис Пинту машқ медиҳад. имсол моҳи октябр вохӯрии дӯстонаи амороти муттаҳидаи араб бо мунтахаби Ӯзбекистон дар варзишгоҳи Рашиди шаҳри Дубай ба амал пайваст ва ӯзбекистониҳо бо натиҷаи 1-2 бо 2 голи Игор Сергеев ғолиб омаданд. дар дақиқаи 90 Себастьян Талябуеа ки аз зархаридони ин даста ба ҳисоб меравад аз ҷазои пеналти як тӯбро ба самар расонид. дар ҳайати даста ҳамчунин бозингарони беҳтарин Исмоил Матар, Аҳмад Халил, Али Мабҳуд, Муҳаммад Абдураҳмон ва чандеро ба ҳайси беҳтарин бозингарон номбар кардан мумкин аст. ана ҳамин тавр амороти муттаҳидаи араб 12 ноябр дар баробари дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба майдон меояд. акун таваҷҷӯҳ мекунем ба қарори кумитаи одоби Конфедератсияи футболи Осиё нисбат ба даъвои дастаи Персеполиси Эрон ки ба финали Лиги Чемпионҳои Осиё рохат гирифтааст ва бозингараш Исо Олкасир ба муддати 6 моҳ аз бозиҳо ронда шуда буд. тавре пештар хабар додем дастаи Персеполиси Эрон ки баъди ғалабаи рӯшанаш дар Лигаи Чемпионҳои Осиё ба бозиҳои ниҳоӣ аз Ғарби Осиё рохат гирифт, аз ҳамлагари боистеъдодаш Исо Олкасир Раҷабӣ ба муддати 6 моҳ маҳрум шуд. Исо дар вохӯрии нимниҳоӣ бо дастаи Пахтакори Тошканд баъди гол заданаш амалеро бо даст иҷро карда ба дурбини телевизион тарҳи чашмони тангро вонамуд кард ки ин боиси эътирози Конфедератсияи футболи Осиё гардид. дар ин баробар зуд қарори конфедератсия ба Исо бо ҷазои ҳаққи ширкат надоштан дар бозиҳои даста ба муҳлати 6 моҳ ба тасвиб расид. баъди он ки Персеполис баҳри кам кардани ҷазо ба кумитаи одоби Конфедератсияи футболи Осиё аризаи шикоятӣ даъво фиристод, ба ғайр аз футбол дур кардани Олкасир боз ӯро ба маблағи $10,000 ҷарима бастанд ва ҳукми иштирок накарданашро дар футбол ва ба футбол машғул шуданро ба футбол дар муҳлати 6 моҳ боқӣ монданд. ёдовар мешавем ки охири моҳи декабр Персеполис бо ғолиби Лиги Чемпионҳои Шарқи Осиё дар бозии ниҳоӣ рӯбарӯ хоҳад шуд. баъзе аз тамошобинони мо бар он ақидаанд ки дар барномаи мо ҷой додани маълумот дар бораи чемпионатҳои Ӯзбекистону, Туркманистону, Қирғизистону дигар кишварҳои Осиё зарурат надорад. аммо мо ба сами шумо мерасонем ки Тоҷикистон дар Осиё аст ва бо клубҳои ин кишварҳо дар бозиҳои Лиги Чемпионҳо, ҳамчунин ҷоми Конфедератсияи футболи ин қитъа ва бозиҳои интихобии чемпионати ҷаҳону Осиё ширкат меварзад. аз ин роҳ маълумот доштан ҳатмӣ аст. акнун ба навгириҳои футболи кишварҳои Осиё рӯ меорем. дар чемпионати Ӯзбекистон Пахтакори шаҳри Тошканд дар мавсими соли 2020
ба бохти дуввуми худ рӯбарӯ гардид. Дастаи бунёдкори Давронҷон Эргашев бе ҳузури муҳофизатгари дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо натиҷаи 3-2 пирӯзӣ ба даст овард. Лаҳзаҳои ин бозӣ манзури шумо мегардад. дар ин вохӯрие ки байни дастаҳои бунёдкор ва пахтакор сурат гирифт, футболбозони дастаи пахтакор бад бозӣ накарданд, хеле хуб бозӣ карданд, аммо гуфтам мумкин аст ки ҳолатҳои ба вуҷуд овардаашонро истифода бурда натавонистанд. Дар ин вохӯрӣ дарвозабон Абдулҷалилов хеле моҳирона бозӣ кард аз дастаи соҳибони майдон. Суюнов бошад баробари ба ҳуҷум гузаштани футболбозони дастаи бунёдкор дар дақиқаи панҷум аз зарбаи Тухтасинов тӯбро аз дарвозааш гирифт ки мо шумо дидем. Сипас футболбозони дастаи пахтакор ҳам дар дақиқаи 26 ҳисобро баробар карда тавонистанд. Машарипов инҷо як голи зебоеро ба самар расон аз нуқтаи наздик ва ҳисобро баробар кард. Вале Тухтасинов дар ин рӯз гуфтам мумкин ки яке аз вазъиятҳои хуби ҳамларо ба иҷро расонид, беҳтарин бозингар буд ва дар дақиқаи 55 аз нав бунёдкорро пейсаф кард. Сипас футболбозони дастаи бунёдкор дар дақиқаи 81 ҳам як голи дигар заданд, вале то ин дам як худгол ба қайд гирифта шуд. Ин тӯби задашударо бинед аз ҷониби Мираҳмадов ва дар натиҷа дар ин вохӯрӣ ду корти зард ҳам нишон дода шуд. Алиҷонов ва Машарипов аз дастаи пахтакор аз майдон ронда шуданд. Чунин ҳолатҳо дар чемпионатҳои кишварҳои ҳамсоя ҳам ба чашм мерасанд. даври 23-юми чемпионати Туркманистон ҳам ба анҷом расид. Дар ин давр Алтин Асири Пейсаф дар сафар дастаи аҳали зинаи дуюмро бо натиҷаи 3-0 шикаст дод. Марв баъди бохташ дар даври гузашта аз Алтин Асир тавонист бар Энергетик Туркманбошӣ бо ҳисоби 2-0 дастболо гардад. Ашқобод дар меҳмонӣ бар Копедаг 1-0 ва Шагадам дар майдонаш бар Небиҷҷӣ бо нишондоди 4-0 ғалаба карданд. ҳафтаи севуми бозиҳои Лиги бартари Ироқ идома ёфтанд ва ба дастаи Алқува Алҷавия муяссар гардид ки дар ин давр пирӯзиро ба даст орад. Клуби футболи Асинаа Каҳрабоия ба ҳуҷумҳои Алқува Алҷавия тоб наовард. Ёдрас доштем ки дар чемпионати имсолаи Ироқ 20 даста ширкат дорад. дар ин вохӯрӣ бартарии Алқува Алҷавия хеле зиёд буд ва онҳо тавонистанд дар дақиқаи 37 баъди зарбаи кунҷӣ бо зарбаи Айман Ҳусейн ҳисобро боз кунанд ки ҳоло мо шумо ин ҳолатро дидем. Дар ҳоле ки ин вохӯриро тамошо мекунем, дӯстони гиромӣ, ҳамеро ёдрас мешавем ки дар ин давр Нафтулвасат аз Нафт Мейсан дар майдонаш бо ҳисоби 0-1 шикаст хӯрд. вохӯрӣ байни дастаҳои Удод ва Нафти Ҷануб бо ҳисоби 1-1 мусовӣ анҷом ёфт. Бо ҳисоби мусовӣ ҳамчунин бозии байни дастаҳои Алқосим ва Эрбил ҳам ба хотима ёфт ва Алкарҳ дар сафар бар Дивония бар ҳисоби 2-0 зафар ёфт. Аманати Бағдод ҳам Нафтро шикаст дод. Ин ҳамон тӯби задаи аввалинро мо ҳоло мебинем такроран ки бисёр голи зебо ҳам буд ва мавриди такрор нишон доданаш ҳам ҷой дорад. Дар ҳамин давра вохӯрӣ байни дастаҳои Заҳо ва Ашшорта бо ҳисоби 0-0 ба поён расид. Мино бошад бар Қаҳрабо бо ҳисоби 1-3 бозиро бохт ва вохӯрии дигар Наҷаф бар Самова бо ҳисоби 1-0 пирӯзӣ ба даст овард. Ин натиҷаҳои ҳамин бозиҳо буданд. Дар ҷадвали мусобиқоти Ироқ ҳамоно Алқува Алҷавия баъди 3 вохӯрӣ бо аксари холҳо 9 имтиёз дар садр ҷойгир шудааст. Ҳоло мо дар ин маврид як зарбаи пеналтиро мебинем ки ба дарвозаи Алқува Алҷавия таъин гардид. Онро Малик Абдулло Малик ба нишон расонида натавонист. тӯби задааш зарбаи задааш ба сутуни дарвоза бархӯрд. Аммо дар дақиқаи 90 бошад футболбозони дастаи Алқува Алҷавия боз як фурсати дигарро истифода бурданд. Айман
ҳусейн голи дуввуми худро зад ва дубро анҷом дод. Дар премер-лигаи ироқ дар зинаи дуюм баъди ғалабаш Алкарҳ ба инҷо омад. 7 имтиёз дорад. Нафтулвасат бо 6 имтиёз, аз Завра бо 5 имтиёз, аз Шурта бо 5 имтиёз зинаҳои минбаъдаро ишғол карданд. дар мавриди дигар аз Синоат Алқаҳрабаия баъди ин бохташ ба зинаи охири ҷадвали мусобиқот фаромад. Мино ва Нафтуҷануб дар зинаҳои 18 ва 19 мавқеъ гирифтанд. даври чорumi мусобиқоти қаҳрамонии Арабистони Саудӣ ҳам паси сар шуд. дар мавсими имсола 16 даста дар лигаи бартари ин кишвар барои зинаҳои ифтихорӣ мубориза мебаранд. песафи мусобиқа дастаи Ал-Ҳилол ба меҳмонии дастаи Иттифоқ омад ва бо 2 голи задааш пирӯзиро бо худ бурд. ба шаҳри ин чемпионат таваҷҷӯҳ кунед. аз ғарби Осиё ба шарқи Осиё мегузарем. дар вохӯрии ниҳоии чемпионати Чин дастаҳои Цзянзу Сунин бо Гуанчжоу Эвергранд ба нахустин рақобати худ пардохтанд. дар ин бозӣ ҳисоб кушода нашуд ва ҳамакнун ғолиби чемпионати Чин рӯзи 12 ноябр дар вохӯрии баргашти дастаҳо муайян хоҳад шуд. Шанхай Сипк ки барои медалҳои биринҷӣ бо Бейсин Гоан мубориза мебарад, дар майдонаш ба мағлубият дучор шуд. Тамошо мекунем. дастаи Шанхай Сипк баъди нокомияш дар вохӯриҳои нимниҳоӣ аз Цзянсу Сунин ки ба мағлубият рӯбарӯ шуда буд, ба ин бозӣ омад ва дар муқобили дастаи Бейсин Гоан як бозӣ зеборо нишон дода натавонист. соҳибони майдон дар ин вохӯрӣ суръаташон пасттар буд ва Седрик Бакамбу аз дастаи Бейсин Гоан дар дақиқаи 26 ҳисобро боз кард ва футболбозони дастаи Бейсин Гоан дар ҳақиқат бозии зебо ҳам нишон доданд. дар дақиқаи 51 дар қисми дуввум боз як ҳуҷуми онҳо бо Жонгу Чин ба он овард ки голи дуюм ҳам зада шавад ва Шанхай Сипк наметавонист дар муқобили ин даста бозии зебои худро нишон диҳад. хати ҳимояш ниҳоят ҳам заиф бозӣ кард. Вей Чен дарвозабони даста ҳам маҳорати хуб нишон надод. вале ба футболбозони дастаи Шанхай Сипк имкон фароҳам омад ки дар дақиқаи 90 ба задани як гол муваффақ шаванд. ин ҳам бошад дар ҳолати бо худголи Куанбо Гуо буд ва футболбозони дастаи Бейсин Гоан ба бозии дуюм мераванд бо ғалаба бо ҳисоби 2-1 ва бозии дуюм тақдири медалҳои биринҷиро ҳал хоҳад кард. ин ҳамон голе ки аз ҷониби Куанбо Гуо зада шуд. дӯстони гиромӣ, бо сарпарастии Вегафарм ва марҳами Пардифен озмуни пешгӯӣ аз шумо тӯҳфа аз моро идома медиҳем. дар даври гузаштаи пешгӯиҳо ба Мирбайзо Ашуров муяссар гардид ки дар натиҷаи қуръакашӣ аз миёни 9 нафар ғолиби ҷоизаи асосии барномаи мо гардад. ин ҳафта ба ягон нафар иштирокдорони озмун муяссар нашуд ки натиҷаи 2 бозиро пешгӯӣ кунанд. 14 нафар натиҷаи як вохӯриро пешгӯӣ карданд ва бори аввал мо ғолибро аз байни ин 14 нафаре ки ҳамагӣ як натиҷаро ёфтаанд муайян менамоем. аз ҷараёни қуръакашӣ шумо дар саҳифаи ютуби мо наврҳоро пайдо хоҳед кард. чун қисме аз иштирокчиёни бозии мо таваҷҷӯҳашон ба Лигаи Миллатҳои Аврупо равона шудааст, аз мо хоҳиш карданд ки ба таври истисно пешгӯии натиҷаи ин бозиҳоро ба онҳо пешкаш кунем. ҳеҷ боки нест ва дар Аврупо ҳам футбол аст. марҳамат, то ҳафтаи оянда натиҷаҳои бозии зеро пешгӯӣ кунед. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. мақсади мо тарғиби футболи Осиё ва кишварҳои ин минтақа аст. то лаҳзаҳое ки бозиҳо дар Осиё ба анҷом намерасанд, мо дар барномаи футболи Осиё бо ҳам вомехӯрем ва атрофи навгониҳои ин минтақа ҳарф хоҳем зад. боқӣ сарбаландиву пирӯзии шумо орзуи мост. худро эҳтиёт кунед.